Гуфтори адабиро аз силсилаи радиотеатр сар мекунем. Шунавандагони азиз, ҳоло қисми дуюми радиоспектаклро аз рӯи романи устод Садриддин Айнӣ «Ғуломон» ба самъи шумо мерасонем. Ролҳоро артистони театри академии драмавии ба номи Абулқосим Лоҳутӣ ва артистони театри давлатии ҷавонони Тоҷикистон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов иҷро мекунанд. Мусиқии Аъзам Солиев, баранда Абдуқодир Маниёзов. Аз ҳаво мевазад накҳати форам, аз ҳаво мевазад накҳати форам. Ин магар омад аз қарши аз ёрам, аз чаман бар чаман чун сабо гардам, аз чаман бар чаман чун сабо гардам, то ба ӯ вохӯрам кам шавад дардам. Очилака? Гулсум, чӣ мегӯӣ? Очилака, ҳамин неқадам як одами бисёр аҷиб аст. Ба гӯсфандзоёнӣ ҳеҷ ҳамроҳӣ намекунад. Вақте ки гӯсфандзоёнӣ сар шуд, гӯсфандони зоидаро ронда ба дур меравад. Чаро ӯ ин қадар мардумгурезӣ мекарда бошад? Чаро ин қадар фарёд мекашида бошад, очилака? Ӯро дарде ҳаст, ранги зарде ҳаст. Ранги зардаш мегӯяд, ки ӯро дарде ҳаст. Оҳи сардаш мегӯяд, ки ӯро дарде ҳаст. Ӯро чӣ гуна дарде ҳаст? Магар дарди ӯро ту намедонӣ? Агар медонистам, аз шумо чаро мепурсидам? Дарди ӯ туи, духтарак. Ӯ туро гирифтан мехоҳад. Монед ҳамин тавр шӯхиҳотонро. Ӯ ҳар вақт аз ҳаво мевазад накҳати форам, ин магар омад аз қаршӣ аз ёрам гӯён суруд мехонад. Қаршӣ ба ман чӣ дахл дорад? Аз рӯи донистани ман дарди ӯ туӣ. Агар бовар накунӣ, аз худаш пурс. Гулсум, о Гулсум! Лабай, лабай, хуш. Писари калони Абдураҳимбой, Абдуҳакимбой бача, ки дар даруни хонаи сиёҳ барра бирён хӯрда нишаста буд, бо даромадани Гулсум аз ӯ пурсид: Хайбар куҷост? Ман намедонам. Ту надонӣ, ман медонам. Ӯ қаҳр карда рафтааст. Шумо чашм гуруснагон ӯро ранҷондаед. Мо ӯро назада бошем, дашном надода бошем, чӣ гуна меранҷонем? Забонатро нигаҳ дор, манҷалақ. Ман пагоҳонӣ дар вақти хӯрок хӯрданам устухонҳои нимхоидаро ба ту ба Хайбар де гуфта будам. Шумо гурусна чашмон бояд он устухонҳоро дубора хоида тамом бегӯш карда дода бошед, ки ӯ орида ва қаҳр карда рафтааст. Инро бурда ба Хайбар де. Хуб шудааст. Гулсум корсонро аз хонаи сиёҳ гирифта баромад ва ба атроф нигоҳ карда: Хайбар, Хайбар, Хайбар! Ӯ қаҳр кардааст. Бо ҷеғ задани ту намеояд. Рафт болоҳои хомаҳои регро дар зада бин. Ӯро ков ёб. Аввал гӯшту нонро пеши ӯ гузор. Сару рӯяшро хору мол кун. Пас аз хӯрданаш устухонҳоро ба пешаш партоф. Ҳоли саг аз ҳоли мо беҳтар аст. Хизмати ӯ аз хизмати мо зиёдтар қадр дорад. Аз ҳаво мевазад накҳати форам, ин магар омадааст қарши аз ёрам. Вақте ки садои суруд боз меистод, нолаи наи чӯпонӣ мувофиқи зарби ҳамин суруд бо як тарзи ҳазинона баланд шуда дилҳоро мехарошид, ҷигарҳоро об мекард. Ин садо ва ин нола Гулсумро ба тарафи худ кашид ва ӯ ҳам ба ҷои ин ки Хайбарро кофта ёбад, беихтиёр ба тарафи ҳамин садо ва нола раҳсипор гардид. Аз чаман ба чаман чун сабо гардам, аз чаман ба чаман чун сабо гардам, то ба ӯ вохӯрам кам шавад дардам, то ба ӯ вохӯрам кам шавад дардам. Гулсум ба пеши Неқадам омад, корсонашро ба замин гузошт. بعد از فرصتی که ناله نی را گوش میداد به او گفت: نیقدم، сурудхонӣ ва найнавозият ба дараҷае ки ба мо таъсир мебахшад, ба худи ту ҳам таъсир мекунад ё не? Магар суруди ман ба ту таъсир мебахшад? Аз Очил ака пурс, ки сурудхонӣ ва найнавозият чӣ қадар ба ман таъсир мекардааст. Магар ба ӯ ҳам гуфтӣ? Ба вай чизе нагуфтам, аммо ҳамин қадар пурсидам, ки Неқадам чаро ҳамеша аз ҳаво мевазад накҳати форам, ин магар омад аз қаршӣ аз ёрам гӯён сурудхонӣ мекунад. Ӯ чӣ ҷавоб дод ба ин пурсиши ту? Ӯ гуфт: ӯро дарде ҳаст, ранги зарде ҳаст. Ранги зардаш мегӯяд, ки ӯро дарде ҳаст. Оҳи сардаш мегӯяд, ки ӯро дарде ҳаст. Ту аз вай Дарди ӯ чист гуфта напурсидӣ? Пурсидам. Чӣ гуфт? Ӯ чизе нагуфт, фақат чунон ки гоҳо худи шумо шӯхӣ мекунед, ӯ ҳам як шӯхӣ карда монд. Гулсум. Лабай. Шӯхӣ нест, ҷиддӣ аст. Дар дил дардам ҳаст, бар рӯ гардам ҳаст, ранги зардам ҳаст, оҳи сардам ҳаст. Оҳи сардам мегӯяд, ки дар дил дардам ҳаст, ранги зардам мегӯяд, ки дар дил дардам ҳаст. Акнун вақти даво кардани ин дард расидааст. Чӣ гуна вақт будааст ин? Ҳамин сол соли озодии мост. 12 сол пеш аз ин дард вақти ангурпазӣ мирзои калонамон ба пеши қозӣ рафта хат дода буд, ки баъд аз 12 сол, баъд аз 12 сол хизмат кардан ҳамаи ғулом ва канизони ман озод бошанд. Ана ҳамин сол дар вақти ангурпазӣ ба ҳамин воқеа 12 сол пур мешавад. Ана ба ҳамин вақт рост оварда мо ҳам хонадор шавем, бад нахоҳад шуд. Отаҷон, ба Шодмон ғуломони бои Қараяғочӣ ҳастанд, а? Онҳо як рӯз ба ман рост омада, мо кайҳо озод шудем, шумо кай озод мешавед, гуфта пурсида буданд. Онҳо чӣ гуна пештар аз мо озод шуданд? Фармони дар бораи ғуломон ба амир додаи Оқпошшо магар ба ҳамаи ғуломон баробар набуд? Барои ҳама баробар буд, аммо мирзои калони гурсохта як найранг карда хати озодии моро дертар дода буд. Имрӯз фардо гуфта 6 моҳро гузаронида буд. Бинобар ин мо аз ғуломони бойҳои дигар 6 моҳ дертар озод мешавем. Хуб, гирем, ки баъд аз 6 моҳ озод шудем. Хуб. Лекин модом ки мо замин надорем, хонаву ҷой надорем, бузу гӯсфанд надорем, аз он озодӣ ба мо чӣ нафъу, аз ин гуна хонадорӣ чӣ ҳузур ҳаловат? Боз ҳамин оғили фарзандони Абдураҳимбой, боз ҳамин аз дунболи бузу гӯсфанд давидан, боз ҳамин ғӯзакашӣ ва пахта ҳаллоҷӣ кунӣ, боз ҳамин кор кун, лекин нон нахӯр. Гулсум. Дар сақ қурбу манзарат ҳаст. Гулсум. Дар ту нест. Хар шуд. Ту аз саг бадтар. Гулсум. О, ғуломӣ. Хар шуд. Ғуломӣ. Хар шуд. Гулсум. Қариб аз хотир фаромӯш кардам. Ман барои ин омада будам, ки Хайбарро ёфта, ӯро хору мол карда, ба ӯ гӯшту нон хӯронда, ӯро бо мирзо оштӣ кунам. Магар саг бо саг оштӣ мешавад? Хайбарҳо ана дар он пасхами хобидааст. Ҷеғ занканӣ меояд ё не? Хайбар! Хайбар! Саг бо дили нохоҳам сарашро аз миёнаи поҳояш бароварда ба тарафи ҷеғзананда як нигоҳ кард ва боз дар вазъияти пештарааш хобид. Ин саги бономус на танҳо аз худи бой, ҳатто аз касоне ҳам, ки ба хонаи ӯ даромада мебароянд, қаҳр кардааст. Неқадам корсонро ба пеши худ кашид, аз он як бурда нон ва як луқма гӯштро худаш гирифта ба даҳонаш андохт ва пас аз он боз корсонро ба пеши саг тела дод. Гир, гир, Хайбарам, ма, ма, гир, гир, ҳамроҳ мехӯрем, гир. Ин саг нест, ин одам, ин назар ба писари Абдураҳимбой зиёдтар ба одамгарӣ соҳиб аст. Гир, ма, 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 хӯр. Ӯ дар ҳолате ки ба саг барра бирён фиристодааст, гуруснагии моро дониста истода ба ман як бурданони қоқ ҳам намефиристонад. Ма, ма, хӯр. Ин саг бо вуҷуди ин ки худаш гурусна аст, аз таоми худаш то ба ман нахӯронид, худаш нахӯрд. Гулсум! О, Гулсум! О, магар санг шуда мондӣ? Куш, ҳозир рафтам. Неқадам ки хунаш вайрон шуда, асабияташ гирифта, хӯриаш омада буд, наи худро аз болои рег гирифта пок карда, ба лабаш бурда навохтан гирифт. بیابان فراخ را مانند قطار کوه‌ها خامه‌های ریگ روان فرو گرفته بودند. هوا صاف بود. ستارگان با درخشندگی خود به جهان روشنی می‌دادند. صحرا بی صدا و ساکت، دنیا آرام و خاموش بود. فقط این آرامی را صدای سرود دلخراش ویران می‌کرد که گوینده می‌گفت: از هوا می وزد نکهت فارم، از هوا می وزد نکهت فارم، این مگر آمد از قهرشی از یارم، این مگر آمد از قهرشی. گلسوم که پیش از سفید شدن روز از خواب خیسته تا نیمه شب آرام ناگرفته کار کرده بود، اکنون میخواست که خوابیده ماندگی های خود را برآورد، اما ناله نی و صدای سرودی که به آرام خوابیدنی در این صحرا بودگان یاری میرسانید او را نگذاشت که آسوده بخوابد. از جایش جسته خیست و به طرفی که از آنجا صدای سرود می آمد نگاه کرده به راه درآمد. گلسوم وقتی که به جای سرودگویی نزدیک رسید، نیقدم هم سرود خود را به پایان رسانید. داد از دست تنهایی. اوی لوجی تنهایی خانه‌دار شوید. تو زوجی شو؟ یگون زن را یاب که خانه‌دار شود دیم. ای از من پیشتر خودش یافته است. کی را؟ کی را؟ گلسوم را. گلسوم که به بالای خودش رفته ایستادن سخن را شنید، به جایی که آمده بود نشست و در پسخمی تیغه ریگ خزیده با دقت گوش داد. او باید به 40 نزدیک رسیده باشد. و یگون جوانترش را یافتن در کار بود. جوانی. او به 40 نزدیک رسیده باشد. این هم به 50 نزدیک رسیده است. اگر خواهد حالا هم 1-2 فرزند یافتنش ممکن. آه مردان. من اگر گلسوم را گیرم، برای دوست داشتنم او را و برای یک قدر خوش کردن دل او که از خاندان فرزندان بای بی حد و حساب جور و جفا دیده ایستاده است میگیرم، وگرنه برای من از شدن فرزند نشدن آن بهتر است. ای ما به دنیا آمده چی دیدیم که فرزندان ما بینند؟ Гапат рост. Рост, рост. Дуруст мегӯӣ. Миқадамҷон, муҳаббати ман ба муфт нарафта будааст, лекин ба вай он накҳати форам, ки аз қаршӣ меояд, аз кадом ёр меомада бошад? Ман имрӯз худам ба ӯ гап партофта дидам. Ӯ ҳам розӣ бар ин менамояд, лекин ӯ як сухани маъқул гуфт. Хуш. Ӯ мегӯяд, модом ки мо хонаву ҷой надорем, аз ин хонадорӣ чӣ ҳузуру ҳаловат мебинем? Дар ҳақиқат ҳам ҳамин тавр аст. Ман ҳам ҳаминро фикр карда, боз дудила шуда мондам. Барои ин дудила шуда гаштан лозим нест. Мо, ғуломони озодшудаи Қарояғочӣ, кори худамонро дуруст карда истодаем. Мо дар тарафи регпахшкардаи деҳа барои худ як деҳачаи махсус сохтанӣ шудем. Ҳатто ба ин деҳа Кӯчаи Ғуломон гуфта ном ҳам ниҳодем. Аввал сар карда ман ва Отаҷон дар он ҷо барои худ яктагӣ коза роз кардем. Ту ҳам ба Гулсум хонадор шудан гир. Агар дар хонаи бой нағунҷед, ба Кӯчаи Ғуломони мо рафта, дар он ҷо козае сохта, ҳезумкашӣ кардан мегиред. Ӯ, вақт аз ними шаб гузаштааст ку. Акнун рафта хобидан дар кор аст. Ман ҳам ба сари қӯра рафта бихобам. Вақти омадани гургҳо наздик расидааст. Ягон фалокат шуда, дар ҷанҷол намонам. Гург ояд, Хайбар хабар хоҳад дод. Хайбар ҳанӯз бо хӯҷаин оштӣ нашудааст. Барои посбонии қӯра нахоҳад рафт. Хайр, Ниқадамҷон, мо равем. Хуб, хуб. Саг бо саг оштӣ намешавад. А, Гулсум, дар ин вақт дар ин ҷоҳо чӣ мекунӣ? Барои маслиҳат кардан дар бораи хонаамон, ки дар Кӯчаи Ғуломон хоҳем сохт, омадам. Маълум мешавад, ки ҳамаашро шунидӣ. Ҳамаашро шунидам. Бар дурӯғ даъвои муҳаббат кардани туро ҳам шунидам. Муҳаббати 15-сола, оҳу афғони 15-сола магар дурӯғ будааст? Ин оҳу фиғонҳое, ки аз домани чӯли Қизил мебарояд, аз қаршӣ ҷавоб меёбад. Не, не, Гулсум, он воқеаи дигар аст, ба ту дахл надорад. Ман ҳам медонам, ки он воқеаи дигар аст, лекин ҳаминро ҳам медонам, ки дар як дил ду ёр намехунҷад. Гулсум, ту саҳв мекунӣ. Он воқеа як чизест, ки ба яке аз сиёҳтарин рӯзҳои аз сари ман гузашта дахлдор аст. Он воқеае нест, ки ба заношӯӣ дахл дошта бошад. Ин тавр бошад, чӣ будани он воқеаро ба ман гуфта диҳӣ, чӣ? Барои гуфта додани он воқеа тоқат надорам. Маълум мешавад, ки он сирро ба ман намегӯӣ ва аз ман нуҳуфта медорӣ. Аз ту пинҳон намедорам. Ба ту хоҳам гуфт, Гулсум, лекин дар вақти мурданам ба тарзи васият хоҳам гуфт. Магар ту аз ростӣ мехоҳӣ, ки бо ман зиндагонии умрӣ кунӣ? Ман мехоҳам. Ман бисёр вақтҳо, бисёр вақтҳо боз хоста омадам, лекин танҳо бо хоҳиши ман кор тамом намешавад, Гулсум. Хоҳиши ту ҳам дар кор аст. Агар ман намехостам, бо вуҷуди мондагии худ чаро шаб то рӯз нахобида туро поида мегаштам? Оҳ, Гулсум, ин тавр бошад, чаро барвақттар пеши ман наомадӣ? То омадани Очил ва Шодмон ман танҳо ситора шумурда хобида будам. Ба лаби Ҷилвон барои об рафтам, ки оби он хушкида будааст. Пас аз он ба деҳаи болои рӯд рафта, аз чоҳ об кашида, машкро пур карда овардам. Машки пуробро ба пуштам бардошта, то зону ба рег ғӯтида, ин Ним сангроҳро то гузашта омадам, ки вақт ними шаб шуд. Пас аз он мехостам бихобам, аммо суруди туро шунидаму ба тарафи ту давидам. Ту ҳам ҳеҷ суруд гуфтаӣ? Ҳамин шаб ба лаби Ҷилвон рафтам. Хуш. Дидам, ки обаш хушкидааст. Дар он ҷо қадре дам гирифта нишастам ва мувофиқи ҳасби ҳоли худ як суруд гуфтам. Гулсум, он сурудатро хон, шунавам. Суруди ман на ба Қаршӣ, балки ба лаби Ҷилвон дахлдор аст. Хуб, майлаш, хон, шунавам. Кунун ки об дар Ҷилвон набошад, маро коре ба ҷуз афғон набошад. Гули пажмурдае дорам, аҷаб нест, гар ӯро булбули хоҳон набошад. Ба ман нигоҳ кун, Гулсум. Аз ман ҳам як суруди ба лаби Ҷилвон дахлдор шунав. Мешунавам. Лаболаб руди Ҷилвон об бинам, висоли ёрро дар хоб бинам. Манам он булбули ташна ба гулзор, гули пажмурдаро сероб бинам. Дилам аз ёди васлаш об гардад, хаёлам ғарқи он гирдоб гардад. Сухан бекор ин як хушк бодист, зи боди гул куҷо сероб гардад. Зи боди гул куҷо сероб гардад. Ба ҷуз ёди ту ман коре надорам, ба ҷуз андӯҳи ту боре надорам. Зи танҳоӣ ситора мешуморам, фиғон бечора ман ёре надорам. Фиғон бечора ман ёре надорам. Ман ҳам ки ёре надорам, бояд ситора шуморам. Гулсум, Гулсум. Гулсум хамёза кашида, сари синаашро баланд бардошта ба осмон нигоҳ карда истод. Дар партави ширмонанди моҳтоб, ки рост ба тарафи Гулсум меафтод, бағбағаи ӯ ба назари Неқадам бисёр ҷозибадор ва дилрабо намуд ва ӯ ба тарафи бағбағаи Гулсум даст дароз карда гуфт: Ҷонак, Неқадам. Гулсум, магар ба ин ҷо пахта гузоштаӣ? Чӣ? Дасти Гулсум ҳам беихтиёр ба тарафи гардани Неқадам ёзид. Неқадам пир шуда аз кор баромада буд. در حقیقت فلاکت و سفالت هایی که از 7 سالگیش باز از سرش گذشته می آمدند او را پیر کرده بودند. کارهای سیاهی وزنینی که او شب و روز در حالت نیمگرسنگی کرده آمد او را در 60 سالگیش 80 ساله گردانیده بودند. گلسوم، بابا غلام اکنون برای خود جای دیگر یابد. ما در این گونه قحط سالی شمایان را پروا کرده نمیتوانیم. این سخن پسر خرد عبدالرحیم بای او را تماما در بستر مرگ خوابانید. ناانصافان، من در وقت گرفتنم خط آزادی را خواسته بودم که در کوچه غلامان کازه ساخته به آنجا کوچیده روم، اما همین بچه، همین مار بچه از مار رویده، ماروار زبان بازی کرده. کجا می روید بابا غلام؟ این درست نیست. شما بابای ما هستید، تا زنده هستید ما سیر باشیم، شما هم سیر، ما گرسنه باشیم، شما هم گرسنه، با ما زندگانی میکنید. اگر عجلتان رسیده بندگی خدا را به جا بیارید. در پهلوی گوری پدرمان یک سقانه وسیع ساخته شما را برده آنجا میگرانیم گفته بود. اکنون که از دست من کار نمی آمدگی شده ماند، مرا پیش کردن میخواهد. ناانصاف. آن وقت برای آنها ما در کار بودیم. شما کاری چوپانی آنها رو میکردید، من باشم کاری خانه‌شان را سرانجام میدادم. اکنون شما بر جا مانده شدید، من هم باشم پیر شده ماندم. با بالای این بیشترین وقتم به نگاه بینی این بچه بیمار میگذرد. اکنون ما به آنها کار نمی آییم. در وقتش به مصلحت آچلک گوش انداختنمان در کار بوده است. شما به سخنهای اینها فریفته شدید. فریفته شدم، سهو کردم، آه سهو کردم. در دهه قرایاغاچ، در کوچه غلامان، در درون یک خانه‌چه پستکی پاخسگی تنگ در 2 بیمار می‌خوابید. یکی از این بیماران یک بچه 5-6 ساله بوده، دیگرش یک پیرمردی سالش از 60 گذشته بود. در طرف سری بیماران یک زنی سالش از 50 گذشته نشسته روی آنها را با آستینش باد می‌کرد. یک گدازن در حالتی که در دستش یک چوب دستی دراز کج و در پشتش یک خلطچه چرکین بود به پیش دری خانه مذکور آمده نشست. چوبش را به در راست مانده، دستهایش را برداشته در حق اهل خانه دعا کرد. بسم الله الرحمن الرحیم. قدم رسید بلا نرسد. آمین. الله اکبر. مرحمت، مرحمت، گذارید، گذارید شنید. خوب، خوش آمدید، خوش آمدید. این بیماران به شما چی می شوند؟ وای پسرم، این باشد مردم. پسرم 1 سال باز بیمار بود، مردم باشد 2 ماه باز بیمار است. 2 روز باز خیالش می گریزد، سفسطه می گوید. ندانم چی می شود. خدا خواهد هیچ چیز نمی شود. درد دیگر اجل دیگر گفتند. 4 دانه عرق خنک آید صحت می یابد. خدا شفا دهد. آمین. الله اکبر. صاحب خانه یک کاسه نان تر کرده را که به پیش مرد بیمار ایستاده بود Гирифта ба рӯи остона пеши гадозан монд. Айб накунед, хола, чизи дигаре надорем. Агар дилатон кашад, ана ҳаминакро хӯред. Нон бошад чӣ? Барои мо бар ин кампирҳои бедандон тар кардагиаш аз хушкаш беҳтар аст. Хола, пурсидан айб надорад. Шумо ба мардуми инҷо монанд нӣ, куҷоӣ ҳастед? Аз Қаршӣ, бачам. Пирамарди бемор калимаи Қарширо ки шунид, якбора ҷунбиш хӯрда, чашмашро кушод ва боз чашмашро пӯшонда: Ин магар омад аз Қаршӣ, аз ёрам. Сафсата мегӯяд. Чӣ тавр шуд, ки шумо ба ин тарафҳо афтодед? Э, ҳамшира, балоҳоеро, ки имсол ба сари мардуми он тарафҳо омад, ҳеҷ напурсед. 2 сол аст, ки дар Қаршӣ хушксолӣ мешавад. Қаршӣ, Қаршӣ. Бечора, бориш ки нашуд, гандум ҳам нашуд. Мардум ба гуруснагӣ афтод. Аз беборишӣ оби Қашқадарё хушкид. Дусола қаҳтӣ ва гуруснагӣ мардумро аз ҳама чизаш ҷудо кард. Аз паси гуруснагӣ вабо ҳам омад. Мардум дар ҳолате ки гурусна ва бараҳна монда буданд, на ин ки якта якта, даҳта даҳта, балки садта садта ва деҳа деҳа мурдан гирифтанд. Худо раҳматашон кунад. Дар вақтҳои охир одати ба мурда ҷаноза хондан ва гӯрондан ҳам барҳам хӯрд. Касоне ки барои роҳ рафтан қувват доштанд, ба тарафи Самарқанд ва Бухоро гурехтан гирифтанд. Вақте ки хӯҷаини ман бо вуҷуди анборҳои пургандум доштанаш маро бароварда пеш кард, ман ҳам бо гурезагон ҳамроҳ шуда афтону хезон ба ин тараф афтодам. Ой, бечорак, магар шумо хешу табор надоштед ё магар онҳо ҳам ба шумо ёрӣ надоданд? Оҳ, аз хешу табори ман мапурс, ҳамшира. Ман ҳозир қаршигӣ ҳисоб ёбам ҳам. Қаршӣ, қаршӣ. Мардак, ту аз ман 18 фарсанг роҳ бошам. Ман ба ту рафтан натавонистам. Қаршӣ, қаршӣ, ман туро надида мемурам. Не, ман ҳоло намемурам. Туро надида мурда наметавонам. Боз сафсата. Магар алас накунонидед? Алас кунонидем, аммо наф накард. Хуб, ҳоло шумо дар бораи хешу таборҳотон гап зада истода будед. Гап занед. Ман ватани модариамро намедонам. Дар куҷо будани онро ҳам намедонам. Дар вақти хурдсолагиам маро туркманон бо тамоми хешу таборҳоям тохтаанд. Бемор як ҷунбид ва пас аз чашмонашро кушода ба гадозан як нигоҳ кардан боз ором гирифт. Гадозан саргузашти худро давом кунонид. Онҳо ҳар кадоми моро ба ҳар тарафи дунё бурда фурӯхтанд. Аз бас ки ман дар он вақтҳо бисёр хурдакак будам, аз кадом вилоят ва чӣ гуна тохтанашон, маро ба кадом тарафҳо бурда фурӯхтанашон, хешу таборҳоямонро ва чӣ тавр шуда ба ин тарафҳо афтодани худамро намедонам. Танҳо он рӯзҳои сиёҳро монанди сиёҳӣ пахш кунӣ аранг аранг ба хотир меорам. Маълум мешавад, ки шумо ҳам монанди мо канизаки бекас будаед. Номатон чист, холаҷон? Номи ҳозирам Гуландом аст, аммо модарам ба ман Зебо ном ниҳода будааст. Пирамарди бемор ки аз шунидани калимаи Қаршӣ, тохти туркман, ба шубҳа афтода, ҳар як сухани гадозанро бо диққат гӯш мекард, бо шуниданаш калимаи зеборо бо изтироби ҷонканона монанди телбаҳо аз ҷояш ҷаста хист ва пеш рафта ба гадозан наздиктар шуда, пас аз он ки қадре ба чашми ӯ чашм дӯхта истод, худашро ба болои ӯ ҳаво дод. Зебо, зебо ҷонакам, зебо ҷонаки худам, зебо ҷонаки хурдтаракам. Раҳимдод, Раҳимдод, хоб кун. Гадозан ки аз ҳаракатҳои девонавори бемор ба таъаҷҷуб омада ба ӯ нигоҳ карда истода буд, ҳуҷуми ӯро ба болои худаш дида бо як ҷастан худро ба канорае кашид ва дуртар рафта истод. Соҳибхоназан давида рафта шавҳарашро нигоҳ дошт. Раҳимдод, бародарам, бародарам. Бемор гадозани ба пешаш омадаро бо тамоми қувваташ ба бағал кашид. Акнун мемурам, беҳасрат мемурам. Ман барои дидани ту то имрӯз зинда монда будам. Бародарам. Шукр, шукр ки туро дидам. Бародар. Акнун Эргашро ки ягона ёдгори ҳамаи хешу табори моён шуда аз ман рӯидааст, ба ту ва ба модараш Гулсум месупорам. Худам мемурам. Раҳимдод, Раҳимдод. Вай чашми бенур шудаашро пӯшонид. Акнун ҳеҷ ҳаракат намекард. Ин гадозан зебо буд ва ин бемор ҳам бародари ӯ Раҳимдод буд ки аз тарафи туркманон ба вай Неқадам ном дода шуда буд. Дар байни деҳаи Эм ва руди кӯҳнаи Шофирком ки бо рек пахшкунӣ ботил шуда монда буд, як работи баланддевори васеъ ба назар менамуд. Гашти рӯз буд. Офтоб ба тарафи ғарб майлон карда, ба собот ва саизхонаи ба тарафи ғарбии ҳавлӣ буда сояи худро ба рӯи ҳавлӣ афканда буд. Дар ҳамин вақт як деҳқон аз дари работ даромад. Ин деҳқон ба ҳар тарафи ин ҳавлии беодам назар андохта мехост ба тарафи меҳмонхона равад. Яке аз саисҳо аз даруни саисхона садо дод. Ака? Ассалому алайкум. Салому алайкум. Ба кӣ кор доред? Мебахшед, амлокдор ҳамин ҷо фуромадаанд гуфта шунида будам. Он касро ё ин ки Ӯрмон Полвонро дидани будам. Амлокдор имшаб инҷо хоҳанд фуромад. Шаби гузашта дар қарахонӣ фуромада буданд. Палтарҳояшонро инҷо фиристода худашон ба молкунӣ баромадаанд. Ҳамин вақт дар куҷо бошанда? Агар ёбони қарахониро мол карда шуда бошанд, ҳамин вақт бояд дар ёбони Қарақалпоқ бошанд ё ин ки дар ёбони Қоқо. Ба амлокдор чӣ кор доштед? Мехостам пурсам ки барои мол кардани ёбони мо кай мебаромада бошанда? Шумо аз кадом деҳа ва ёбонҳотон дар куҷост? Эй бародар, росташро гӯям, мо ҷое ки деҳа гуфтан тавонию ва замине ки ёбон гуфта шавад надорем. Мо дар як тарафи дар он ҷое ки онро ғуломон меноманд зиндагонӣ мекунем. Мо авлоди ҳамон ғуломони пештара ҳастем ки падару бобоҳоямон дар вақти озод шуданашон Дар як ҷои рег пахш карда коза бар ин хонаҳо сохта нишаста буданд. Мо ҳам ана дар ҳамон ҷоҳо умр мегузаронем, ака. Ин гуна бошад, шумо чӣ чизатонро мол кунонданӣ ҳастед? Магар рӯди Ҷилвонро медонед? Шунидам, аммо надидам. Маълум мешавад, ки шумо инҷоӣ нестед, вагарна рӯди Ҷилвонро медидед. Не, мо инҷоӣ нестем. Мо саисон одамони оворагард мебошем. Яке аз Самарқанд, дигаре аз шаҳри Сабз, они дигар аз Бухоро. Ба ҳамин тариқа ҳар кадом аз ҳар вилоят буда дар саисхонаҳои ҳокимон, қозиён ва дигар калоншавандагон кор карда мегардем. Мо имрӯз инҷо бошем, фардо ба як шаҳри дигар меравем ва дунёро рости гап тамошо мекунем. Албатта, маълум мешавад, ки ҳеҷ кадоми шумоён рӯди Ҷилвонро надидааст. Дар замони қадим, ака, рӯди Ҷилвон яке аз рӯдҳои калон ва сероби музофоти Бухоро буда, заминҳои аз вай обхӯранда ҷои ободтарини тумани Шофирком ҳисоб меёфтанд. Рафта рафта ин рӯдро рег пахш карда обаш хушкидааст. Киштзор, боғ ва бӯстонҳое, ки аз он рӯд обёрӣ мешуданд, як биёбони регзор гардиданд. Тахминан 50 сол пеш аз замони мо реги равон аз тарафи Ҷилвон кӯчидааст. Дар натиҷа атрофи Ҷилвон як биёбони тақири зери сангзор шуда мондааст. Ана дар ҳамин вақт ғуломон дар ин рӯд як роҳи об кандаанд. Дар вақти обхезӣ Зарафшон аз ҳамин роҳи оби нав кушода шуда як ҷилдироба меомадагӣ шудааст. Ана ба ҳамин ҷилдироба умед баста деҳқонони мазкур, яъне ғуломон, ятимон, мардикорон ва чорекорон ба он ҷо рафта ҳар кадом як парча заминро бо каланд гардонда гандум, ҷав, арзан, мош ё ин ки харбуза ва тарбуз мекоридаанд. Агар қадре об ояд, ягон чиз мерӯидааст, вагарна ҳамроҳи кишт меҳнати деҳқонон ҳам сӯхта ҳамагӣ талаф мешудааст. Мо ғуломони ғуломонӣ ҳам дар ҳамон ҷо каму беш кишт мекунем, ака. Ана барои мол кардани ҳамин заминҳо кай рафтани амлокдорро фаҳмиданӣ будам. Кадом вақт ки навбат расад мераванд, на барои шумо, балки барои манфиати худашон, барои манфиати подшоҳӣ мераванд. Шумо чаро ин қадар дилтангӣ мекунед? Албатта, кадом вақт рафтанашонро донистанамон ва дар вақти рафтанашон ба сари кишт ҳозир шуданамон, дар вақти тахмин кардани замин ва хасбур кардани ҳосил кашмакаш карданамон лозим аст. Вагарна замини нимтанобиро тахминан 4 таноб гуфта, ҳосили 1 ман набударо 10 ман қарор дода, аз рӯи ҳамин мол карда рафтан мегиранд. Дар ин гуна корҳо миёни онҳо дард намекунад, ака. 1 манро 20 ман ҳам гӯянд, миёни амлокдорҳо дард намекунад. Ҳамин тавр аст, ака, ҳамин тавр аст. Порсол ба номи ман 2 ман мош молият баромад ва ҳолон ки ман 1 ман мош ҳосил гирифта будам. Сар то сари зимистон бо пуштора аз биёбон ҳезум кашида ба зӯр ин молиятро адо кардам. Дар ҳамин ҳезумкашиҳо, ака, миёнам лат хӯрд. Ҳанӯз аст, ки дар корҳои зӯр кор намеояд. Аммо бояд миёни амлокдор дард накарда бошад. Албатта, албатта, ака. Хуб, ака, саломат монетон. Маълум мешавад, ки ман бояд ёбонҳоро кофта амлокдорро ёбам. Ҳамин тавр аст. Хайр, хуш. Деҳқон дар вақти баргашта истоданаш ба ҳар тарафи ҳавлӣ чашм андохта гуфт: ин Ӯрмонполвон иморатҳои ҳангомадор карда будааст, ака. Ин иморатҳо бо гуфтани тахминан 4 таноб тахминан 10 ман барпо шудаанд ва ба инҳо кори ба миён озоррасонанда сарф нашудааст. Назар ба қавли модарам, падари Ӯрмонполвон Набиполвон гумоштаи Абдураҳимбой будааст. Дар вақти ғуломдорӣ падарон ва модарони мо дар хонаи бой дар зери дасти падари ин кор мекарданд. Ҳоло саисхонаи ин аз меҳмонхонаи боӣ бошукӯҳтар аст. Деҳқон бо гуфтани ин суханон ба тарафи саисхона рафта худро аз дари он дарун кард то бинад, ки даруни он чӣ қадар зинат дорад. Дар ҳамин вақт аз даруни зинхонаи саисхона нолидани касеро шунид. وای جانم ای، این چگونه بیدادی است؟ در این گونه هوای گرم در یک جای تنگ آدم را گشنه و تشنه 2 روز تکانده ماندند. این کیست؟ این یک دهقان کمبغل است که به تخمیناً 4 تناب تخمیناً 10 من گفتنها این چگونه بیدادی است گویان مقابل برآمده است. آی نیکمردان، برای خدا، برای تشنه لبان کربلا یگان بردن نان و یگان چک را آب دهتان. مگر به این بیچاره آب و نان دادن هم ممکن نیست؟ دیشب در وقتی به خلا برآمدنم من با او 1 کاسه آب و 1 برده نان از نان خودم داده بودم. این را میدونید اورمان پالمان فهمید. پس از آن زینخانه را قلف کرده کلیدش را به کیسه خودش انداخت و این دزد را بیرون برآوردن حاجت نیست، مان که تگی خودش را آلوده بخوابد گفت. یا الحفیظ، الحفیظ، خیریت که خودی شما را هم تو به این گناهگار آب و نان دادی گفته همراه این به این خانه چه نتی خوانده است؟ ما سیس، ما بابا داریم، بابا خانه داریم. اگر به ما بلندتر گپ زند ما در حال قهر کرده به بابا خانه همان می رویم. پس از آن تا ما را راضی نکنند سیس دیگر آورده نمی توانند. حال سیس از حال غلامان آزاد شده و دهقانان کم بغل بهتر بوده است. اکا سیس ها با اتفاق یکدیگر حال خود را بهتر کردند. دهقانان کم بغل که از یک گریبان سر برآورده نمی توانند، سر هر کدامشان را با گریبان خودشان پیچانده می کشند. درست اکا، درست. دانسته ماندن عیب ندارد. نامتان چیست؟ ارگاش اکا. رود شافرکام لبالب پرآب بود. بید، گجم و سفیدار بر این درختها شاخهاشان را به یکدیگر پیچانده به لب رود سایه می افکندند. لب رود دهقانانی را که در آفتاب جانگداز سرطان کار کرده، حلقهاشان خشکیده، جگرشان بریان می گردید، به حمایه خود می کشید. در یکی از همین سایگاه ها یک دهقان یازیده می خوابید. خیز غلام حیدر، از گشنگی کارم شد. این لوبیاها را در جوشان یک شوش بند کنیم. غلام حیدر پس از آن که یک خمیازه کشید، خوشش نیامده به زور از جایش خیست. نماندید که یک سفر اندکه بخوابم. نیم تناب گوزه پایه را خاک کشیده حاضر آمده یازیده بودم. هنوز چشمم را گرمی هم نبرده بود. من مانم هم از دو سر املاکدار را به خوابیدن نخواهد ماند. از روی قولی اشور املاکدار یابان قرخانی را مال کرده شده است. حاضر به حولی قوت خان برای شوربا خوری در آمده است و با آقساقال ما کس فرموده گفته است که زود آید. بعد از پیشین به یابان قاقا می برایم. از روی این گپ تا یگان ساعت اینجا خواهند آمد. زود باش که تا آمدن آنها لوبیا شورک را خورده کمی جان گیریم. خوب اکا سفر. غلام حیدر از جایش خیسته به سری آتشدانی که در زیر درخت بود رفت. نمکش را زیادتر انداز. خوب. Ман ин пагоҳ ҳам нон нахӯрда, лӯбиё шӯрак хӯрда будам. Аз бас ки кам намактар шуда будаст, дилам ро беҷо кард. Чаро бе нон хӯрдед? Нон набуд. Барои нон пухтан орд ҳам набуд. Барои орд кардан гандум ва ҷав ҳам набуд. Барои харидани инҳо пул ҳам набуд. Чаро ба янгам намегӯед, ки аз хӯшаҳои гандуматон, ки тилло бар ин сурх шудааст, шикаста гирифта кӯфта ба ос орд намекашад? Магар аз хотир фаромӯш кардӣ, ки парсол барои 2 чоряк гандумро кӯфта хӯрданам амлокдор маро чӣ қадар кӯфта буд? Нақшҳои он қамчинҳо ҳанӯз аз пушти ман нарафтанд ва болои ин ҷарима. Баъд аз он аҳд карда будам, ки пеш аз мол кардани амлокдор аз гуруснагӣ мурам ҳам як хӯша гандум шикаста нахоҳам гирифт. Ака Сафар, лабай. Дар воқеъ ҳамон кори шуморо ба амлокдор кӣ хабар дода буд? Кӣ хабар медод? Ҳамон оқсоқоли хона сӯхта хабар медод. Ӯ оқсоқоли мо буда, тарафи моро гирифтанаш лозим бошад ҳам ба амлокдор ҷосусӣ мекунад. Пашшаро фил хубаро кӯба карда нишон дода хонаамонро месӯзонад. Чаро ин гуна бадкирдорӣ ва чуғулӣ мекунад? Ба вай чӣ манфиат дорад? Эй, магар ту сода ҳастӣ? Ӯ дар вақти молият аз амлокдор ҷома мепӯшад, эми асп мегирад, посира мегирад. Магар намебинӣ? Дар сурате ки амлокдор ним таноб замини моро тахминан 4 таноб гуфта менависад, пайкол пайкол киштҳои ӯро ин посираи оқсоқол гӯён партофта меравад. Магар ҳаминҳо манфиат нест? ғулом ҳайдар латтаи бастаи худро аз миёнаи шохи дарахт гирифта ба пеши Сафар бурда кушод ва нони дар даруни он бударо шикаста аз он як луқма ба даҳони худ андохт. Ака Сафар, нон гиред. Магар ин нони ҷав аст? Ҳа, нони ҷав. Ҷавро аз куҷо ёфтӣ? Ака Сафар, аз куҷо меёфтам? Ягон кас набинад гуфта шабона омада аз ҷави худам чанд сар шикаста бурдам. Ҳамонро келинатон кӯфта дар ос кашид ва ин нонро пухт. Нонро хӯрда тамом карданд. Сафар рафта яғлоғуро оварда монд ва худаш ҳам дар як тарафи он нишаст. Бо қошуқ лӯбиё шӯракро хунук карда ҳар ду бо як қошуқ ба навбат хӯрдан гирифтанд. Ҳамин вақт аз тарафи деҳаи Эм як кас намоён шуд, ки ба онҳо нигоҳ карда меомад. Ин Эргаш ғулом бар ин менамояд. Наздиктар ояд, ҳамааш маълум мешавад. Худаш, худи худаш Эргаш будааст. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Чӣ ака? Нарасид. Сафар ака нарасид. Хона тинҷӣ. Шукр. Шукр, шукр. Ҳама нағзан. Ҳанӯз инҳо лӯбиё шӯракхӯриро дубора сар накарда буданд, ки аз тарафи қарохонӣ садои шиҳа кашидани аспон шунида шуд. Омаданд малахҳо. Ин лӯбиё шӯрак ҳам сабит буд. Саворон наздик расиданд. Дар пешопеши онҳо як чанд қадам пештар ба дараҷае ки чанги пои аспи ӯ ба онҳо намерасид, Оқсаққол асп давонда меомад. Оқсаққол ки аз ҳама пештар ба зери гуҷум расида буд, Эргашро дар он ҷо дида гуфт: Ба мо кай рафтани амлокдорро фаҳмам гуфта омада будам. Бояд ғуломони бадраг худамон бар болояш набошем, оқсақол ба мо ҷавр мекунонад гуфта маслиҳат намуда туро фиристода бошанд. А рафта ҳамаашонро ғун карда барор. Пас аз мол кардани ин ёбон ба лаби ҷилвон мефуроем. Хуб шуд, оқсақол. Иргаш хеста рафт. Амлокдор ҳам бо дастаи худ расида омад. Оқсақол пас аз таъзим кардани ба амлокдор бо гӯшаи чашмаш ба лӯбиёшӯра ки дар яғлоғу буда ишорат кард. Амлокдор ба тарафи яғлоғу як чашм андохта гуфт: Дуздон пеш аз муайян кардани ҳаққи подшоҳӣ хом нагуфта, пухта нагуфта, ҳар як ҳосилро дуздида хӯрдан мегиред. Дар ин вақт омадани амлокдорро дида, деҳқонони дар он атроф кор карда гашта ҳам ба зери гуҷум ғун шуда буданд. Нобудагӣ диҳад тақсир, бо як банча лӯбиё хазинаи подшоҳӣ пур ҳам намешавад, холӣ ҳам намешавад. Сухани шумо дуруст аст, лекин дар китобҳо ҳаққи подшоҳӣ баробари ҳаққи сағир гуфтанд. Бе рухсати амлокдор, ки подшоҳ ин шахсро вакили худам гуфта монданд, як хасро ҳам баҷо беҷо кардан дуруст нест. Қусури инро дар болои молияти ҳосилоти дигар мебарорем. Домулло, марҳамат кунанд, ҷаву гандумҳоро аз назар гузаронем. Пеш дароедон. Оқсақол пеш даромад. Аз дунболи вай амлокдор бо дастаи худ ба роҳ даромад. Деҳқонони ҷамъшуда ҳам пиёда аз дунболи онҳо афтоданд. Боз аз ҳар тараф деҳқононе ки ба ин ёбон кишт карда буданд, расида омадан гирифтанд. Он саллакалони шариатчӣ кӣ буд? Агар намешиносӣ, Мулло Наврӯзи истамзигидия. Ин дар миёнаи инҳо чӣ кор мекунад? Надонам. Инҷо бизанӣ мекунад. Агар амлокдор ба ягон ҷой деҳқон занад, не аз инҷо, не аз инҷояш бизанед, ҷои ҷонкоҳаш инҷост мегӯяд. Ва бо ҳамин хизмат ӯ ҳам як ду ҷувол еми аспи худашро ба гардани деҳқон бор мекунонад. Амлокдор бо дастаи худ аз болои заминҳои юнучқаи ба дарав омада, ғӯзаҳои каланд карда шуда, харбуза ва тарбузҳои варқонӣ карда шуда, мош, зағир, кунҷит, арзан ва қӯноқ бар ин киштҳои нав кишта шуда, асп ронда, онҳоро поймол карда, ба роши як замини гандум омада истод. Хуш, ин аз они кист? Аз они Сафар Шодӣ аст. Аз они он деҳқони лӯбиёхӯр аст. Тахмин кунед, Амин. Саворон сӯлуқи лаҷомро аз даҳони аспҳошон бароварданд. Дар ҳолате ки Амин пеш даромад, ҳамаашон ба даруни замини гандум паҳн шуданд. Аспони бесӯлуқ хӯшаҳои гандумро қирсос занонда шикаста мехӯрданд. Бо пойҳошон пояҳои гандумро шикаста ба замин яксон мекарданд. Ҳақиқатан ҳам малах. Малах аз инҳо 1000 бор беҳтар аст. Малах то сер шудани худ мехӯрад, аммо ҳосилро поймол карда намепартояд. Аммо инҳо ҳам ба аспҳояшон мехӯронанд ва ҳам поймол мекунонанд. Амлокдоре ки ба сабаби ду чорек гандум гирифтанам аз замини худам пеш аз муайян кардани ҳаққи подшоҳӣ гандумро хӯрди, гӯён маро 40-50 тозиёна зада буд, дар пеши чашми худам гандумамро тамоман ба замин яксон кунонид. Ин чӣ гуна бедодист? Ва ҳолон ки аз як миқдор ҳосилро хӯрдани деҳқон пеш аз муайян кардани молияти подшоҳӣ на ба ҳаққи подшоҳӣ ва на ба амлокдор заррае зарар намерасад, зеро амлокдор агар замини хушкмонда бошад ҳам тахминан 10 ман ҳосил дорад гуфта, аз рӯи ҳамин тахмин мол карда рафтан мегирад. Амлокдор ин гуна корҳоро аз барои нигоҳ доштани ҳаққи подшоҳӣ намекунад, балки барои ин мекунад, ки ягон баҳона ёфта ба гардани деҳқон борро боз ҳам зиёдтар бор кунад. Дастаи амлокдор пас аз хуб хӯрондан ва поймол кардани замини гандум برگشته به سر راش آمده غن شدند. میرزای املاکدار قلمش را به دست گرفته کلمه های دهه ام یابان قاقا را نوشت و به امین نگاه کرده ایستاد. امین، گویید تخمیناً چقدر؟ تخمیناً 2 تناب. وای، خانه‌ام سوخت. همین زمین گندم با زمین علف در پهلویش بوده و با آن 2 زمین گندم که در قطار اینهاست همگی 4 تناب بود. این را بابام با پدرم میراث مانده بودند. انا این است ترک خطی آنها. املاکدار از دست سفر کاغذ را گرفته به میرزایش داد و به سفر نگاه کرده. از این سخنت چی برآمد؟ خودت همش را 4 تناب میگویی. امینی ولایت گندمت را 2 تناب تخمین کرده است. باز چرا داد میزنی؟ بلاتان را گیرم جناب بیک. هنوز عرض من تمام نشده است. من میگویم که همین 4 زمین همگی 4 تناب است. جناب بیک. کی میداند؟ ای مردم، چرا 8 تناب نیست؟ 4 تناب بودنش در همین خط ترکه نوشته شده است. گفتم که در وقت وفات پدرم در خراجات گور و کفن او از پدر آقسقال عبدالرحیم بای قرضدار شده. 2 تنابش را به آن کس بها کرده داده بودم. خوب، شما 2 تناب گویید؟ 2 تنابی باقی مانده است. همین زمینی گندم دیگه. درست. آخر این علف هم به همان 2 تناب باقی مانده داخل است. بهار در وقتی علف مال کنی همین زمین یونچقه را 1.5 تناب نویسانده بودیم. از روی آن این زمین گندم به 0.5 تناب میماند. سفر رویش را از املاکدار به میرزا گردانده گفت: خطی ترکه را خوانده به اینها شنوانید میرزا. میرزا کاغذ کهنه‌ای در دستش بوده را کشاده به وی یک نگاه کرد و باز قطع کرده ماند. خوانده شنوانید میگویم، نشنیدید؟ اوه، دوغ این کس جدا هم بلند کن. ارمان پالوان. ارمان پالوان اسبش را بازی دارانده به سری سفر آمد. زیر کنی اوی گپت را دونیست از انشور پای. این چگونه بیدادی؟ ناحق کاری. آقسقال، شما خدا را حاضر دیده گپ زنید. همین 2 زمین را پدرتان از من 2 تناب گفته گرفتند یا اینکه کم گفته؟ باید در دستتان وثیقه که در آن وقت پدرتان از زبان من نویسانده به قاضی مهر کنانده بود هم باشد. درست باید باشد. ای حاضرش را دیدن گیری چی؟ گورهای کهنه را کافته چی میکنی؟ در وقتی که شمایان برای من گوری نو کافته ایستاده اید، گورهای کهنه را کافته حجت نشان دادن من مگر درست نیست؟ همین قدر سالها باز زمین مرا بر زیاد نویسانده خانه مرا سوزانده آمدیتان. اگر من دهان کشایم حجت را نشان ده، سخنی خشک شنیده نمی شود. درست نشان گفته دهان من زدیتان. من سوراخ و شکاف ها را کافته آخر خط ترکه را یافتم. اکنون چرا با وی نگاه نمی کنیتان؟ خوانده نمی بینیتان؟ خوانده بینیتان گویم مرا میزنیتان. در کجا حقیقت؟ مگر از این زیادتر بیدادی هست؟ شد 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 شد. تقصیر بهار در وقت مال کردن علف همین زمین یونچهش را 1.5 تناب نویسانده بودیم. بیایید میلش کور شود، این را هم 1.5 تناب نویسانید. املاکدار به امین نگاه کرد. امین هم سر جنبانیده اشارت درست را داد. پس از آن املاکدار به میرزای خود: خب میلش نویسید. با نامی کی؟ سفر شادی. چقدر زمین؟ 1.5 تناب. نادرست. نادرست. نوشتن گیرید. Навиштан гиред. Агар чоряки таноб нависед ҳам, инҳо нодуруст гуфтан мегиранд. Нависед. Дӯстам менолад, соҳиби хонам Амин бобо. Молияташ чӣ қадар? Аз рӯи 12 ман ҳосил, 10 се ҳаққи подшоҳӣ ва 10 як ҳаққи авқофро ҳисоб кардан нависед. Нодуруст, нодуруст. Дар куҷо дидиед, ки як таноб ё якуним таноб гандум 12 ман ҳосил кардааст? Рост мегӯяд. Рост мегӯяд. Рост мегӯяд. Шумо ку надидаед, аз падару бобоҳоятон ҳам нашунидаед. Шумо чӣ гуна амини вилоят? Агар Худо диҳад, як таноб 15 ман ҳам ҳосил медиҳад. Албатта, албатта. Окай, Худо аз осмон ғалла боронида буд, ки имрӯз ба замини ман боронад? Ту магар ба қудрати Худо мункирӣ? Шумо ки ба қудрати Худо имон доред, Мулло Наврӯз, чаро думи бекҳоро лисида мегардед? Шаккокӣ накун, шаккокӣ накун. Рафта дар гӯшаи масҷид осуда бихобед. Худо еми аспатонро аз равзани масҷид мерезад. Ин заминро ҳарчанд шумоён якуним таноб навишта бошед ҳам, дар ҳақиқат худаш як таноб аст. Дуруст. Ба болои ин баҳор аз ду об монд, донашро пур карда натавонист. Ҳа, барои ин худи ту айбдор ҳастӣ. Чаро дар вақташ об надодӣ? Албатта. Чаро? Албатта. Вақте ки навбати об ба мо расид, Ӯрмон Палвон ҳамаи обро ба чорбоғи худ поя кард. Рост мегӯяд. На танҳо аз они ман, балки ҳамаи киштҳои дар ин ёбон буда ҳама аз камобӣ бирён гашт. Туту нагӯй, хар, туту нагӯй. Ин гӯшнапурзир, ки як бор гапи худро гузаронид, забонашро ёзонда фиристода. Инро танбеҳ кардан дар кор аст, ки ба дигарон ибрат шавад, вагарна танҳо ба ёвони Қоқо 10 рӯз овора мешавем. Бале. Инро бурда ба дарахт овехта монед, ки ақлаш ба сараш ояд. Ду шогирд пеша аз асп фуромада, Сафарро дастгир карданд. Ӯ фарёд мекард. Онҳо дастҳои ӯро ба пушташ бастанд ва ба зери дарахти гуҷум гирифта бурда хостанд, ки ба ҳамон дарахт овезанд. Ӯро ба дарахти гуҷуми серсоя наовезед, балки ба дарахти тути каллак шуда овезед, ки офтоби саратонро хӯрда, майнааш ҷӯшида пазад. Ана, ана дар ҳамон вақт ақлаш ба ҷояш меояд. Вақте ки хостанд одамони амлокдор ба замини гандуми дар паҳлӯи замини Сафар буда дароянд, ба онҳо амин гуфт: Ин гандум бояд аз они Оқсоқол бошад. Ҳа, аз они ман аст, аз они ман аст. Ин ки аз они Оқсақол бошад, ба худашон монед, посира шавад, ба дигараш гузаред. Раҳмат, раҳмат, раҳмат. Магар замини ҷави дар он тарафи гандуматон буда ҳам аз они шумост? Не, не, аз они ман нест, аз они Ғулом Ҳайдар аст, аз они ин бача аст. Он ба ҳисоби домуло Наврӯз монад. Пас аз даравида куфтан бардор карда мегиранд. Дуруст, дуруст. Хасбур кунед, тақсир, хасбур. Чашми ин бача беҷо менамояд. То даравида куфтан нимашро медуздад. Баъд аз он ман аз вай чӣ мегирам? Баъд аз хасбур кардан ба дастаки подшоҳӣ медарояд. Дар он сурат ба шумо намерасад. Чашми ин бача беҷо бошад, чашми шумо ку дар ҷояш аст. Хабардорӣ кунед, посбонӣ кунед, бардор карда гиред. Я магар худи ҷаноби бек бардошта бурда ба анбори шумо рехта доданашон дар кор аст? Агар барои ман мемонданд, як донаашро ҳам намонда худам куфта мегирифтам. Барои шумо ягон замини калонтарро мемонем, хафа нашавед, полвон. Дастаи амлокдор ба тарафи дигар нигоҳ карда ба роҳ даромад. Сафар, ки аз бағалаш ба дарахт овезон буд, фарёд кард: Ой, Мирзо! Ой, Мирзо, хади таракаи маро дода равед охир! Мирзо! Надиҳед, барҳам дода фиристонед он хатро, вагарна ҳар сол ҳамин хатро бароварда, ҳамин тавр ҷанҷол сар мекунад. Рафтем. Дастаи амлокдор аз пеши Сафар дур шуда мерафт. Сафар бошад ҳоло ҳам фарёд мекашид. Амлокдор пас аз мол карда шудани ёбони Қоқо ва болои руд ба лаби Ҷилвон фуромад. Руди Ҷилвон на ин ки монанди руди Шофирком пуроб набуд, балки ба як роҳи оби хушкида сафед шуда мондае монандӣ дошт ки дар як биёбон аз роҳи оби борон нишона монда бошад. Амлокдор ба лаби Ҷилвон омадан замон атрофи ӯро як тӯда мардумони сару по бараҳна печонда гирифтанд. Ин гандум аз они кист? Аз они ман. Нома чист? Эргаш Бобоғулом. Магар ту ҳам аз ғуломонӣ? Ҳа, аз ғуломон, аз хоназодони мост. Чаро ба замин кор накардӣ? Чаро ҳосили ин нарасидааст? Кор кардам, тақсир, аммо об ки набуд, меҳнатам зоеъ шуд, ҳосил нарасид. Чаро ҳашар карда, рудро канда, дар вақти дар кори обро наёвардетон? Тақсир, на ин ки як бор, балки ду бор кандем. Аммо имрӯз кандем, фардо рег пахш кард. Як ҷилди роба наёмада, боз об хушк шуд, тақсир. Магар дар ҳашар ҳамчунон ки ба пеши ман баромадед, тӯб шуда мебаромадетон? Вақте ки мардум ба ин пурсиши амлокдор чӣ ҷавоб доданашонро надониста, дар ҳайрат афтода истода буданд, Оқсаққол ба сухан даромад. Тақсир, инҳо соли гузашта Оқсаққол дар ғайби мо ба мо ҷавр кунонда буд. Имсол худамо ба болои молкунӣ рафта, бо бег кашмакаш карда молиятро кам мекунонем гуфта даъвогар шуда омаданд. Ба ман даъвогар? Ба ҳаққи подшоҳӣ даъвогар? Тақсир, ман маҷбур нестам ки чӣ қадар мол карданамро ба инҳо фаҳмонда, бо инҳо кашмакаш карда нишинам. Нависед, Мирзо, ин гандумро 10 ман. Хуб шудааст. Иргаш Бобоғулом як пайкол гандум, 10 ман молият. Мирзо, чӣ қадар шуд молияти ман? Ҳеҷ набошад аз подшоҳӣ чӣ қадар қарздор буданамро дониста монам. Ман маҷбур нестам ки бо шумоён маслиҳат карда нишинам. Аз подшоҳӣ чӣ қадар қарздор буданатро пас аз ҷеғ задани нарх ва баромадани дастаки молият дар вақти доданаш мефаҳмӣ. Ин аз они кист? Аз они ман. Эҳа, ҳамаи даштро ту соҳибӣ карда будаидия. Пас аз шудгор кардан чаро накиштӣ? Чӣ гуна кишта метавонистам охир, тақсир? Тухм нест, об нест. Об ки нест, пас аз киштан ҳам аз сар ҳосил намекард, тақсир. Ин тавр бошад, чаро шудгор кардӣ? Порсол шудгор накарда монда будам, хор рӯе, тақсир. Молияти хоргӯён ба номи ман 10 танга навишта рафта буданд. Хор нарояд гуфта имсол гардонда партофтам, тақсир. Бисёр хуб, бисёр хуб. Ҳарчи ба ҷинояти худат худат иқрор кардӣ. Нависед, Мирзо, ба номи ин 20 танга молияти шудгор. Тақсир, о ин чӣ гуна ноинсофист? Ноинсофӣ? Иргаш давид ва як ҷаста дасти қалам гирифтаи Мирзоро ки мехост бинависад, аз бандаш маҳкам даст гирифт. Ӯрмон Полвон аспашро давонда рафт ва ба сари Иргаш бо қамчин задан гирифт. Мардум ки аз оҳу вои Иргаш ба раҳм омаданд, давида рафта аз ҷилави аспи Ӯромон Полвон гирифта хостанд ки аз сари Иргаш ӯро дуртар кашанд. Иргаш аз ёрмандии халқ қувват гирифта, дасти Мирзоро сар дода, ба як хез қамчинро аз дасти Ӯромон Полвон кашида гирифт ва ӯро бо қамчини худаш задан гирифт. Ана ба ту! Ана ба ту! Падари ту гумоштаи Абдураҳим бой шуда падарони моро дар зери қамчин кор фармуда буд. Акнун ту одами амлокдор шуда мехоҳӣ ки моро дар зери қамчин пӯст канӣ, морбача! Ана ба ту! Ана ба ту! Ана ба ту! Одамони амлокдор ба сари мардум рехтанд. Онҳоро бо қамчин, бо пошнаи мӯза ва бо узангу задан гирифтанд. Эргаш ва якчанд нафари дигарро, ки пешҷанг буданд, дастгир карданд. Мардум пароканда шуд. Мирзо навишт: Эргаш бо ғулом молияти шудгор 20 танга. Ин амлокдор бисёр бурро баромад ку. Оқсақол акнун ба тахминан 4 таноб, тахминан 10 ман гуфтани мо ҳам муҳтоҷ намешудагӣ бар ин менамояд. Худаш ҳар корро кардан мегирад. Ой, ман ба гӯшаш хонда монда будам. Ин ғуломонро як тарсонда мондан дар кор аст гуфта будам. Вагарна ҳокими мамлакат бесавобдиди мову шумо кореро карда наметавонад. Хоҳ қозӣ бошад, хоҳ раис, хоҳ амлокдор бошад ва хоҳ миршаб, ҳатто худи амир ҳам бо арбоб, оқсақол, амин ва калоншавандагони мамлакат ҳукмронӣ карда метавонанд. Магар мо набошем ва ҳиллаву найранги мо набошад, ин мардуми сару по бараҳна дар як рӯз линги инҳоро аз осмон меоранд. Арбобро бин, деҳро тоз. Масъали тоҷикист, ки аз таҷрибаҳои чандинсолаи ҳокимон баромадааст. Деҳқонони дастгиршударо даст баста ба амлокдорхона фиристоданд. Мулло Наврӯз ба амлокдор гуфт: тақсирам, ғуломон мусулмон нестанд. Инҳо шиаанд. Ба инҳо ғайр аз хироҷ ва молият ҷизия андохтан аз рӯи шариат мумкин нест. Агар ман муфтӣ мешудам, ба ҷои ҳамин мазмун як фатво мебаровардам. Мулло, агар ҳамин сухани шуморо ҷаноби олӣ шунаванд, дарҳол шуморо муфтӣ мекунанд ва шумо аз еми асб талабида дашт ба дашт гаштан халос мешавед. Ва мо ҳам аз шумо халос мешавем. Дар ёбони Қоқо Ғулом Ҳайдар пас аз даравида кӯфтани ҷави худ акнун онро бод карда истода буд. Ба Мулло Наврӯз, ки атрофи хирманро монанди мӯрча давр зада мегашт, Назарбой, иҷорадори даҳякчӣ, гуфт: бо гуфтани намур харам ҷав хоҳад пухт, на шиками хар ва на шиками соҳиби он сер мешавад. То ба даст дароварданатон ҳамин еми аспро чанд рӯз овора шудед. Акнун инро саришта карда нағзакак фоида гирифтанатон дар кор аст. Акнун ман аз ин хирман ҳақ мегирифта бошам, шумо ҳам ҳақ мегиред. Дар он сурат чаро танҳо ман хабардори инро мекардам? Ман аз ин хирман ба ҳисоби вақф 10 1 мегирифта бошам, шумо ба ҳисоби молияти подшоҳӣ 10 3 мегиред. Бинобар ин посбонии инро ҳам бештар шумо бояд кунед. Ин тавр бошад, ин хизмат аз мо расад, ман ҳам он қадар одами сода нестам. Медонам. Аз бозе ки Ғулом Ҳайдар ба дарав даромадааст, шабу рӯз чашм напӯшонда хабардорӣ карда истодам. Бо вуҷуди ин ҳар рӯз ба вай аз ҷав дуздиди гуфта як дӯғ ҳам зада мемонам. Он модоме ки хабардор ҳастед, модоме ки медонед ки надуздидааст, пас чаро бо ӯ дуздидӣ гуфта дӯғ мезанед? Барои он корро мекунам, ки дар вақти бардор барои тӯҳмат карда зиёдатар ҳақ гирифтан роҳ пайдо шуда монад. Баракалло, баракалло, домулло. Шуморо ба худам мирзо кунам мешудааст. Акнун барои мирзои хату саводам он қадар кор намеояд куя. Агар доруғагиатонро ба ман супоред, гумон мекунам, ки хуб саришта карда метавонам. Дар ин бора фикр карда мебинем. Хайр, то дидан, саломат бошед. Хайр, хуш бошед. Хуш бошед. Ғулом Ҳайдар хирманро бод карда, онро бехта чош кард. Мулло Наврӯз аз лаби руд як доман реги нам оварда, онро як каф як каф ба теппа ва аз камаргоҳи чош аз чор ҷо рехт. Аз кисааш як тағмаи чӯбин, ки дар он нақши махсусе канда шуда буд, баровард. Онро аз болои реги нам пахш карда ва бо ҳамин роҳи дуздидан аз чошро баста барои иҷорадорро гирифта овардан рафт. Ҳарчанд Ғулом Ҳайдар дар вақти рафтани Мулло Наврӯз гуфт: Зудтар оетон, ман барои посбонии ин сабил монда боз чанд рӯзи дигар овора нашавам. Мулло Наврӯз бо иҷорадор баъд аз як ҳафта омаданд. Вақте ки инҳо аспҳошонро ба дарахт баста ба сари хирман омаданд, Мулло Наврӯз ба хирман як чашм андохта гуфт: Аз ин дуздиданд, дуздиданд. Магар хоб дида гап зада истодаед? Хоҳ хоб бинам, хоҳ набинам, ки дуздидаӣ. Ба кадом далел? Ҳа, далелаш, далелаш, далелаш тағма дия. Агар надуздида бошӣ, нақши тағмаи ман пахш карда куҷо рафтааст? Куҷо рафтааст? Аз тағмаи дар рег пахш карда шуда магар дар муддати як ҳафта 10 рӯз ҳам асар мемонад. Дар ин муддат на танҳо нақши тағма, худи регро ҳам, ки бо офтоб хушкида буд, бод гирифта бурдааст. Барои дуздӣ баҳонаи хубе. Дузд нагӯед, домулло. Деҳқони меҳнаткашеро, ки 12 моҳ кор карда, арақи ҷабин рехта, барои муфтхӯрон нон ёфта медиҳад, дузд гуфтан айб аст. Хуб, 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 зарар надорад. Корро сар кунем, дар вақти бардоштани хирман ҳисобашро меёбем. Кане? Деҳқонҳои дар он гирду пеш кор карда гашта ҳам ба сари хирман омаданд. Хуш, инро ба ҳисоби ҳаққи доруғагӣ ба ҷиволи домулло андоз. Ғулом Ҳайдар он ғалберро холӣ карда боз дубора пур кард. Ин ҳам ба ҳисоби кафсан ҳаққи домуллост. Вақте ки Ғулом Ҳайдар ғалбери сеюмро пур мекард, аз тарафи деҳа имом, арбоб ва сартарош ҳар як хурҷинро бардошта бо шушҳои пухта давида омаданд. Ҳеч ки бошад, ин ғалберро барои ҳаққуллоҳ ба хурҷуни домулло имом холӣ кун. Ба ҳамин тариқа ғалбери чорум ба арбоб барои ҳаққи миробӣ, ғалбери панҷум ба сартарош барои ҳаққи мӯйсаргирӣ дода шуд. Ғулом Ҳайдар ғалбери шашумро пур кард. Хайр, инашро ба ҳисоби 10 ғалберҳои холӣ кардаат ба ҷиволи ман андоз. Магар 10 5 ғалбер як ғалбер мешавад? 10 4.5 ғалбер ним ғалбер мешавад. Ҳамин ки аз 4.5 ғалбер гузашт, 10 ғалбери пурра ҳисоб меёбад. Ин таомули мамлакат аст. Бале, бале. Хок хӯрад ин гуна таомулро. Астағфирулло гӯй, таомули вилоят барои манфиати ту магар вайрон мешавад? Алуфу калнас, яъне урфу одати мардум баробари ҳукми Қуръон аст, гуфтанд дар китобҳо. Шумо имом ба сухан ҳамроҳ нашавед ҳам як ғалбер ҷавро ҳалол карда будед. Не? Барои чӣ? Як мурча як дона гандумро кашола кунад, мурчаи дигар аз пушти он дона тела дода ёрӣ медиҳад. Гапи барзиёд дар кор нест. Аз рӯи таомули вилоят баркашидан гиред, Ғулом Ҳайдар. Баркаш. Толон карданӣ бошетон, худотон толон кардан гиретон. Ман бо дасти худ моли худамро толо кунонда наметавонам. Ин тавр бошад, ин хизматро ман кунам. Ман даҳони ҷуволҳоятонро нигаҳ доред. Назар бояд ка. Кане, кане, кане. Аз ҳисоби 10 ҷави баркашида шуда 2 ғалберро болои ҳам ба ҷиволи домулло андозед. Андозед, андозед. Арбоб он ғалберро ба ҷуволи Мулло Наврӯз холӣ карда як ғалбери дигарро ҳам ба вай андохт. Ба ҳамин тариқа дар ҳолате ки худи Ғулом Ҳайдар ба як дона ҷав соҳиб нашуда буд, 8 ғалбер ҷав аз миён рафт. Дар ҳамин вақт як қаландар омада аз асп фуромад. Қаландар аз хурҷинаш 2 кулчаи ширмолро бо як лаълича баровард. Кулчаро ба рӯи лаълича гузошта ва лаъличаро ба даст гирифта به سری چاش آمده آن را به پیش امام نهاد. یا هو یا من هو ایران نقشبندی دیوانه. بیایید بیایید شاه رجب، من شما کم بودید. نام را گیرید، نام را. امام با یک چشم گرسنگی ملایی در رو نانها را شکسته پاره کرده به خوردن درآمد. نظربای، ملا نوروز، ارباب و سرتراش هم بی تکلفانه به نان دست دراز کردند. شما هم خورده مانیتان. نانی قلندر تبرکی است. سفر استغنا کرده به لعلی نگاه نکرد. گیرید آخر، مگر سیر هستید؟ خودتان سیر باشید به دیگران دید. هیچ کس نخورد باز خودمان میخوریم. سفر از لعلیچه یک نانریزه را گرفته به دهانش انداخته، لعلیچه را به پیش دهقانان دیگر تیله داد. آنها لعلیچه را دست به دست یکدیگر گذرانیده، هر کس دانک بر این نان را به دهانش انداخت. نهایت یک دهقان لعلیچه را با دانک بر این نانی در وی باقی مانده به طرف غلام حیدر دراز کرده گفت: خودت هم نمک نان قلنده را چشیده بان، تو نخوری هم یک قلب جواد به این هم برود. نه، من نمیخورم. این را هم به همان بلاخورها دید، خداشان خورند. این چی گپ این؟ در همین وقت چشم غلام حیدر به قلندر افتاد که اسبش را از سوته کشاده به سری چار آورده، آن را خورانده ایستاده است. او خشمگینانه از جایش جشته خیست و دویده رفته سوته را از زمین کشیده گرفت و با نوگ نیزوار آن به بینی اسب قلندر زد. اگر بسیار ماند با من همین چار میماند، مگر این را هم تو مفتخور با اسبت خورانده میروی؟ قلندر از پس اسب گریخته رفتهش رفت. دیگران به تقسیم کرده گرفتن باقی مانده جو در آمدند. اوی اوی اوی، اول حساب جوی دزدیده شده کرده شود، پس از آن تقسیم کنید. مگر از این خیرمن دزدیدن؟ ها ها، تغمه را ویران کردند، دزدیدن. چقدر دزدیدن؟ از روی تخمینی من 2 من دزدیدن. نه، کی دزدیده است؟ کی میشد؟ تو دزدیدی. تو دزدیدی. این نمیدزدد، دوز روح میگوید. دزدی. خاموش، همه شمایان دزد، همه‌تان زبانهایتان را یک کردید. من میدانم زبان یک کردید. خود شمایان دزد، غیر از سرتراشکه که در هر 10 روز 15 روز موی سری من و بچگانم را میگیرد. دیگر شمایان چه حق داشتید که به من یک دانه نداده 8 غلبر جوم را تقسیم کرده گرفتید؟ باز راه میجوید که دیگرش را هم تماما گیرتان. این دزدی نیست، این راهزنی است. این روزانه در پیش چشم مردم راهزنی کردن است. گپت را دانسته زن. ملا نوروز که از این حرکت دهیکچی جسارت پیدا کرد، همچینش را از میانش گرفته به سر غلام حیدر زد. غلام حیدر با 2 دستش از گلوی ملا نوروز محکم گرفته، پای راست خودش را از پس پاهای او گذرانیده پیش کشید. ملا نوروز پشت بر زمین غلتید. غلام حیدر به سر سینه او سوار شده با 2 زانوی خود او را کنده زانو زدن گرفت. هنوز دستهای غلام حیدر گلوی ملا نوروز را فشار می دادند. او خانه سوختگان، دزدان و سرده را، سرده ملا را. کار ناشده شد. اکنون زدنمان میماند به جاهای به نظر نانمایانش زنید. زنید. پای ما هم به چکری این بیاندیشگان کنده ایستاده فرو نرود. رفتیم از برای ثواب رحم کنید. رفتیم. امام، ارباب و سرتراش خورجینهاشان را برداشته گریختند. Мулло Наврӯз ва Назарбой ҳанӯз дар зери деҳқонон мондани говони дар зери дасти қассоб хобида бонг мезаданд. Шумо қисми дуюми радиоспектаклро аз рӯи романи устод Садриддин Айнӣ «Ғуломон» шунидед. Ролҳоро артистони театри академии драмавии ба номи Абулқосим Лоҳутӣ ва артистони театри давлатии ҷавонони Тоҷикистон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов иҷро карданд. Мусиқии Аъзам Солиев, баранда Абдуқодир Маниёзов, режиссёр Муқаддас Расулова, режиссёри овоз Гулчеҳра Латифова, муҳаррир Ҳокимбек Ҳомидов. Ин гуфтор соли 1987 ба лентаи овоз сабт гардидааст. Поёни гуфтори адабӣ аз силсилаи радиотеатр.